Ассалом духтарако сазае назен саломати хубай нигоҳ кунен грандиозне акция рафтеста и хели акция ҳарҷода нестай ина марҳамат инами ипекое ки то 1500 будан ку акция беҳтарин рафтестай 850 сомон бувар мекунен духтаро и ипека двойкашай мана ино боша киртоошан турецки оригинал моделакоша биненда духтаро чихо хушручан мана сезони туё омад марҳамат бекирта намонен киртаи фасон 1500 ина ози 850 сомон кардиян биёен харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тило бозор байни 10-11 дарвоза мешавад дуюм ошёна духтаро 25 магазин рӯ ба рӯи лифт даян ози ҷада бо дига моделоша нишон метем ина мино ҳамаш нишон тен ина мино ҳамаш ипекои оригинал ҳамаш 850 сомонӣ шидаган ҳамаш брендовиян духтаро марҳамат ира биден охи ишаижда хушру мана моделакои беҳтарин хоҳен ина вариантои скромнишам аст табенигинош хоҳен мисол сангчадорошам аст ҳамёяма минархана ва ира бинен духтаро киртои туркии оригинал мана кадомеша мегирен духтаро хели нарх нест успед кунен мана 850 сомон дар ами нуқтаи савдо пешниҳод шидагиай агар ки расм наборда хушру надида бошен духтаро нависен расмоша мепартоян тамошо карда интихоб кунен ҳатман доставкатон мекунан агар худтон омада натонен тамошобинони азиз борои эксклюзив ёфтумтона нигоҳ кунен норкои фасоне ки мисол ҳар ҷода нестай ин норкоо медонена пад заказ мебиёя марҳамат ина беҳад хушрӯай ина ин моделакоша бинено хучихи хушрӯчаан акция рафтестай ина норкои оригинал ҳамино ино эксклюзиво 550-600 сомон кам нест ози акция рафтестай чанди карден 350 сомон успед кунен духтаро охи я намуд фасона я намуд баланда ки хушрӯй астай ки удобнияй ина медонам ки бисёриё мухлисои норкаян фақат норка мепӯшанд ина марҳамат модели фасони дигартон ёфтум шлёпкагиша бинен ишам хушрӯ мана ёшама ҳамёшам норка будай диден сиёҳошам иёям норка хулоса ҳама намудуш астай иҷада дигар намуди шлёпкоям астай ҳамаш бори туркӣ ана лайкиёшона нигоҳ кунен да лайкиёшонам чихо хушрӯ 300 сомониё ина кадом моделе ки мебинен духтарако лайкиё 300 сомон марҳамат каседа дар корай биёен бозори корвон тарафи тило бозор байни 10-11 дарвоза дуюм ошёна дан духтаро рӯбарӯи лифт мағозаи рақами 25 омада натонед ё расм наборда хушрӯ надиден нависен расмоша мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунан ва духтарако акцияҳош рафтестай успед кунен нигоҳ кунед инами сумочкое ки дидестен кози ма шумода нишон метим борошон ҳамаш борои эксклюзивай борои хушрӯвай нигоҳ кунед ҳамаша 120 сомонӣ кардагиан мана ира бинено чихо хушрӯчаи арӯсако духтарако моделакои беҳтарин инаям писанд омад мада нигоҳ кунед чихо хушрӯай ҳамаш пад брендай духтарако марҳамат нархошон 120 сомон ҳамагӣ диден чихо хушрӯ инаи дига цветчам ҳастай марҳамат духтаро агар омада натонен ку бинависен дар равакак шумода доставка мекунан иҷа бозори корвонай ира бинен духтаро чихо хушрӯй ай сиёшам ҳастай бозори корвонай тарафи тило бозор байни 10-11 дарвоза тамошобино 25 магазин дуюм ошёна даян духтаро рӯ ба рӯи лифт агар наворда хушрӯ надида бошен марҳамат нависеншона расмоша мепартоян ина и моделакора диден диёра ва ёша диден сангчадороша мана беҳад фасон и моделор медонен ахтон чансма буд ай сиёҳшам ҳастай сирхшам ҳастай ё 200 сомон шуда инош 200 сомон аи тараф дига ҳамаш 120 инам фақат ҳаминош 200 сомон дига ҳамаш 120 сомон ина сумкаи 350 сомон 200 сомон шудагиай бинависен духтаро дар ва как доставкатон мекунан я намуд бижутериёи фасонтон ёфтам духтаро комплектора хушрӯгиша бинен аҷоибот стайлнои фасон ки нархҳои ино 200-250 сомон кам набуд бисёрош ҳозир бошад акция рафтеста кадомеша мегирен духтаро 100 сомона карден 100 сомон ҳамҷа якта дута комплектш 150 сомая дига ҳамаш 100 сомон духтаро нигоҳ кунен чихе фасонан комплектакода гап нест нарх ку шок марҳамат биёен бозори корвон тарафи
тилу бозор байни 10 و 11 дарвоза ва юра бинен чӣ хушрӯ байни 10 و 11 дарвоза даян духтаро дуи мошиёна даян 25 магазин ина пат сереброям доранд диден чӣ хушрӯ ина мадилакора бинен охи ҳамаш комплектан ҳамаш комплектои фасони стайлноян духтарако успед кунен ина барои туйёям аҷоиб комплектакои хушрӯ доранд успед кунен арӯсако харидорӣ кунен омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд иҷода бо ваёшон ҳаст дастмонҳошону ваёшон ина чалошона бинен нархҳои ё ҳар хелае духтаро акция рафтестай духтарако нигоҳ кунен ина миха чалои арабские ки 120 сомон буд 50 сомон шудагия аҷоиб хушрӯан ана нигоҳ кунен духтаро ё 50 сомон шудагиян ана ина мо чалои стайлной боша кадомеша мегирен 20 сомон шудагай марҳамат духтарако стайлноё ҳамаш 20 сомонӣ касседа дар кораи рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен дар равакак шумода доставка мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи тилу бозор байни 10 و 11 дарвоза дуи мошиёна 25 магазин духтаро браслетотон чанд сум шудагай ҳамаш ва нигоҳ кунен браслетора 20 сомон кардагиан духтаро марҳамат бинависен бо катишон ҳам суҳбат шавен тамошобинони азиз як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳам ҳама чишона арзон кардагиам бовар мекунен духтаро нигоҳ кунен да ҳам бижутериёшона ҳаманам хе духиёи фасон доранд духиёи Дубай нархҳошона қариб як баробар ҳамаша арзон кардагиам биёен аз наздик бо бинен да муқоиса кунен ина ҳама чӣ дорам бовар мекунен диффузорам наваякоям хулас ҳама чӣ бо нархи дастрас моли Дубай медонен хушхабар буда чиай ипекои 600 сомона 400 сомон шуда 600 сомона 400 сомон шудагай баъдан иҷода бархтои фасон ҳамаш 450 сомия ина кадомеша мегирен бархтои Дубай 450 сомон ма рақамашона мегзорам рӯи экранда барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунен дар равакак доставкатон мекунанд агар ки худтон омада натонен лекин агар биёен духтарако бозори Корвон тарафи тилу бозор байни 10 و 11 дарвоза мешавад дуи мошиёна дуи этаж духтарако 25 магазин рӯ барои лифт 10 дарвоза дасти чӣ мешавад 10 дарвоза категорит бигарден дасти чап рӯ барои лифт дуи мошиёна даян ана баъд иҷа нигоҳ кунен чӣ хои пекои хушрӯ доранд и тараф чанд мешдаге ина ипекои турецки однотоннушам аст ина металликшам аст ҳамаш кадомша мегирен 700 сомон распродажа айхе нархи пешинаш чанд сум буд 800 буд ҳозир 700 сомон шудагиай духтаро баъд медонен иҷада бо инчунин намхе безрукавкои оригиналош ҳаст жаткои турецки замокдорои айко оригиналаш ҳамиам фирма дора духтаро аҳамият битен турецкиам чанд фирма дора ина 650 сомон вақте ки харидорӣ мекунен ҳамаи фирмаоша брендоша аҳамият битен мана марҳамат касседа дар кораи 650 ямо 1000 чанд сумаоша ёхи духтаро марҳамат ина дар кортон боша биёен ҳатман ина двойка чара бинен фасониша и чандай 1000 буд 800 сомон шид айнаи халатотон чанд суман ина духтаро инаи 1000 сума халатое ки туркӣ ҳастанд ку фасонои боӣ ҳозир нархошон 800 сомон шудагай хулоса бори дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи тилу бозор 10 дарвоза дуи мошиёна рӯ барои лифт магазини рақами 25 ма рақамашона мемонам омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд баъд ҷада сумкаҳои школни доран ёро чанд каде ина 100 сомон диден бори куҷоявай гуанҷо 100 сомон марҳамат биёен